салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. марҳилаи бебохтои Ливерпул дар ин мавсим пеши дастаи хушсалиқаи Премер-лигаи Англия Вест Хэм хотима ёфт. Манчестер Сити нашикаст, Манчестер Юнайтед натавонист ин корро карда ва акнун Вест Хэм ба қавле ба шикасти Ливерпул остин барзад. ин дар даври 11-уми Премер-лигаи Англия ба вуқӯъ омад ва барои наҷоти дастаи Мерсисайдӣ кулли ҳайати асосиро Юрген Клоп ба майдон даровард. Салоҳ ва ҳамроҳонаш дар ин бозӣ ҳамин қадар машаққате кашиданд ки ногуфтанӣ, вале Юрген Клоп ба ман як хислаташ писанд наёмад. тамоми мураббиҳои барҷаста дар радифи ғолибият ҳамчунин мағлубиятро ҳам пазир доранд, чун шикаст ҳам қисмате аз бозӣ аст. Уле Гунар Сулшер дар ҳамин вазъияти хеле баъди фаъолияташ ҳеҷ гоҳ надидам касеро ба шикастҳои даста гунаҳгор дошта бошад. хулас гап сари эътирози Юрген Клоп нисбати доварони майдон меравад ки ба андешаи олмонӣ агар доварон дар ин бозӣ иштибоҳ намекарданд Ливерпул ғолиб мебаромад. ӯ гуфтааст ки имрӯз чанд фурсатеро аз мо гирифтанд ки бояд ба нафи мо ҳал мешуд. голи аввали Вест Хэм бо вайрон кардани қоидаи бозӣ зада шуд. дасти бозигари Вест Хэм барои тӯбро доштани Алисон дахолат мекард. наворо такроран бубинед. ӯ чӣ хел метавонист тӯбро ба даст гирад? иштибоҳи дуюми доварон ин буд ки дар як фурсат бозигари Вест Хэм бо ҳарду пойҳояш Хендерсонро ба замин афтонид. ана ду сабабе ки моро ба бохт бурданд. аз доварон хулосаҳои одилона мехоҳем, вале имрӯз онҳо набуданд. эътирозан гуфтааст Юрген Клоп. Ливерпул ҳоло бо 22 хол мавқеи чоруми ҷадвали Премер-лигаи Англияро соҳиб гаштааст. одамон ба бохти ин даста ҳамон гунаи аксуламал нишон медиҳанд ки гӯё Ливерпулро шикастан ё гуноҳ аст ё ҷиноят. Вест Хэм Ливерпулро шикаст дод. тамом ва салом. ҳамшаҳри Роналду Муҳаммад Салоҳро бо Криштиану дар як сатҳ гузошт. мо ҳозир метавонем гуфта ки Роналду ва Салоҳ дар як сатҳанд. пас 18-сола меҳнатҳои португалӣ чӣ мешавад? хулас нафаре ки Салоҳро яку якбора ба баландтарин мақоми футболӣ бурд, ин бозикуни дастаи Ливерпул Диего Жота мебошад. ӯ гумонам дар мавриди муқоисаи ҳардуи футболбоз андешаронд. ӯ гуфтааст ки Салоҳ ҳамакнун ба голзанӣ даромад. голҳои зебо, голҳои оморӣ, хулас голҳои ӯ ба мо кӯмаки зиёде мекунад. вақте бо ту чунин футболбозе дар майдон аст ки метавонад тақдири бозиро ҳал кунад, ҳарифро водор месозад ки эҳтиёткор бошанд ва бештар пайи маҳкам кардани он кӯшиш мекунанд. мо бештар ин мавқеъро истифода мебарем ки он ҷо Салоҳ аст ва ӯ бо техникаи худ метавонад чизеро иваз намояд. ман замони бозиҳои мунтахаби Португалия бо Криштиану Роналду низ чунин эҳсос доштам. ман фикр мекунам ки ҳоли ҳозир мешавад ки Салоҳро бо Роналду дар як сатҳ гузорем, ҳарчанд Роналду ин корро солҳои сол анҷом медиҳад, гуфтааст Диего Жота. муқоиса кардани футболбозон маънои онро дорад ки касе бояд аз касе бартарӣ дошта бошад. масалан Салоҳ то 48 гол дар як мавсим назанад, ман ӯро бо Роналду муқоиса намекунам. Месси аллакай овоза баровардааст ки ӯ барандаи 7-умин тӯби тиллоӣ шуд. ӯ инро сараввал ба наздикони худаш гуфт ва ин оҳиста оҳиста то расонаҳои иттилоотӣ расид. касе аз миёни наздикони Месси ба қавли баъзеҳо буз будааст. то баргузор шудани маросими ҷоизасупорӣ мумкин нест ки мо касеро ғолибшуда эълон кунем, вале гумонам маҷаллаи Франс Футбол инро ба Месси оҳистаака гуфтанд ва Месси гумонам хислати пинҳон кардани сирро надоштааст. хулас яке аз бузургтарин телевизионҳои Португалия бо номи РТР мухлисони футболро ба он бовар кунанд ки Месси аллакай ин ҷоизаро соҳиб гаштааст. телевизиони мазкур гуфтааст ки Месси аллакай атрофиёни худро огоҳ кардааст ки ӯ дар овоздиҳӣ аз ҳама бештар овоз гирифтааст. ҳамчунин РТР хабар додааст ки Месси аллакай ҳамчун барандаи ин ҷоиза ба маҷаллаи Франс Футбол ки ягона ниҳоди супорандаи ин ҷоиза ба ҳисоб меравад мусоҳиба гузаронид ва баъди эълони Месси ҳамчун гирандаи ҷоизаи имсолаи тӯби тиллоӣ ин мусоҳиба нашр карда мешавад. Мессиро барои чемпионӣ ҳамроҳ бо мунтахаби Аргентина дар Копа Америка ва ҳамчун нишонзани беҳтарини мавсими гузаштаи чемпионати Испания сазовори тӯби тиллоӣ медонанд. агар Месси дар Копа Америка ғолиб намеомад, ба фикри шумо ин ҷоизаро ба кӣ медоданд? ё ба Лука Модрич ё ба Флорентино Перес. бозигарони Премер-лигаи Англия, Бундеслигаи Олмон ва Серия А Италия садқаи тӯби тиллоӣ шаванд. ин ҷоиза барои онҳо нест. акнун фаҳмидед ки чаро ҳама орзу доранд ки дар Реалу Барселона бозӣ кунанд?
манчестер юнайтед манчестер сити бозие ки таи чанд вақти охир интизораш буданд ва мухлисони девҳои сурх гумон карданд ки баъди бохт аз ливерпул ниҳоятан юнайтед бо сармураббии ивазнашавандаашон сулшер ба нанг омадаанд. онҳо ба нанг омадаанд вале дар вақти номувофиқ. барои манчестер сити ҳоли ҳозир фарқ надорад ки ту ба нанг омадаӣ ё ба ҷанг. хулас манчестер сити манчестер юнайтедро дар майдони олд траффорд бо кулли оморҳо мағлуб кард. 3-0 ба нафи кабудпӯшҳо хотима ёфт. роналду ҳамагӣ як зарба зад ва дигар мо нобиғаи футболро назди туб надидем. мусобиқа аст вале дерби дар таркиби худ боз мусобиқаи алоҳида аст ки аз ин ҷиҳат шаҳоматаш тафовут дорад. хулас гвардиола исбот кард ки премер-лигаи англия ҷои сулшер нест. дар симати сармураббигӣ будани сулшер барои мухлисони МЮ чӣ ки ҳатто ба мухлисони манчестер сити писанд нест. онҳо мехоҳанд аз саи ҳарифашон сармураббии арзандатареро биёранд то дар оянда нагӯянд ки он замон сармураббӣ сулшер буд. барои ҳамин мо мебохтем. дар охири бозӣ мухлисони манчестер сити ба як овоз мегуфтанд мо пирӯзем то оне ки сулшер манчестер юнайтедро идора мекунад. бо садои баланд хондани чунин ҷумла аз ҷониби мухлисони ҳариф дар олд траффорд басанда аст ки сулшер равад. сулшер бошад ба шикастҳои МЮ ҳеҷ худро муқассир намедонад. ӯ ба гардан намегирад ки таназзули МЮ маҳз бо шарофати тактикаву сифати мураббигии ӯ аст. дар ҳар зовия ба қавле ба худ баҳонае эҷод мекунад. баъди ин шикаст мисле ки аз мухлисон боз муҳлат гирифт. ӯ гуфтааст ки барои бозӣ бо Уотфорд мо бояд мисли ваҳшии ранҷдида ба майдон бароем. таваққуф ба мо имкон медиҳад ки омодагиҳои худро пурзур намоем. мо пайроҳаи мушкилеро паси сар карда боз ба пеш мерафтем, вале имрӯз қадами бузурге ба қафо гузоштем, гуфтааст Уле Гунар Сулшер. шояд Роналду то ҳол таассуф мехӯрад ки чаро манчестер ситиро инкор карда ба юнайтед омад. бо ин тактикае ки гвардиола дорад шояд ҳоло Роналду голи 20-уми худро зада буд. қадами бузурге ба футболи андак бузургтар аз ҷониби ду футболбози соҳибноми тоҷик. акнун мо шояд ҳунарнамоии футболбозони худиро дар финалҳои мусобиқаҳои бузургтари осиёӣ бубинем. дастаи муқтадири Персеполиси Эрон ҳаминак ду бозигари сазовори дастаи Истиқлолро моли худ кард. сомонаи расмии телевизиони варзиш хабар дод ки бошгоҳи Персеполиси Эрон бо ду бозикуни тоҷик ба тавофуқ расидааст. дар ин замина дастаи Истиқлоли Душанбе низ рафтани ду бозигари ҳайати асосиашро ба бошгоҳи шаҳри Теҳрон тасдиқ кард. Персеполис ба Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров ду бозикуни тими Истиқлол ва тими миллии Тоҷикистон шартнома хоҳад баст ва ин бозигарон барои имзои қарордод вориди Теҳрон хоҳанд шуд. Ваҳдат Ҳанонов ҳимоятгари 21-солаи тими Истиқлоли Тоҷикистон, Манучер Сафаров бозигари 20-солае аст ки дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дар ҳайати Истиқлоли Тоҷикистон хуб ҷилои ҳунар намуда буд. ин маънои онро дорад ки ҳамакнун мо дар тарбияи футболбозон заминаи беҳтареро пайдо кардем. бошад ки бачаҳои мо дар арсаи ҷаҳонӣ бонгу ном бароранд ва мо дар даст қаҳва назди телевизион тамошо карда лаззат барем. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.